салому алайкум, бародарони қанду наботум зиндаву сарбланд бошен. ҳозир мегӯянд ки ба як мард, ба як ҷувонмард 40 ҳунар кам аст. бо як ҳунари дига мана дар сари пирё худо додаимон таксӣ. манам хеле мошин, инам хеле мошини электромобил. фаҳмидӣ? идаку на саларка дар кор, на масла дар кор, капоча ҳуҷ намекунӣ, дастот ғаҷ намешава. бовар ки ҳами як кнопка дорем, як кнопка дорам меҷиқи, як кнопка дига товуш метӣ, ба педалам газ метӣ, парида рафтан мегира. бовар ки роҳат мекунӣ. касе ки бихоҳад ки роҳат кунам ку я электромобил бигирен, айгиҷо бигирен. ман шуморо гап мезанам, айгиҷо бигирен. ай як дута навасаи қанди ман, якташ бахтиёр, якташ фаридун. ё бовар ки ку ҳами хел шербачоҳанд ки қатъи ё муомила кардан беҳад хубай, беҳад хубай. яъне ба даҳани пири ханда қатъи муомила мекуна, ҳами хеле мошин шумода метия. барои ҳамин ман номроша болои экрана мемонам. занг бизанен, айнуми бобо занг бизанен. бовар куда и акав дода ранги дугонӣ кан, бовар куда ҳами худо додашунда. ҳами ҳеҷ вақт ай пеши норозӣ намерен. ина просто инами номрода бироен, хая занг бизанен, ради интерес бу ки бобои қанд номрои ҳами ана шуморо дод барои электромобило. ҳами хел овардагие ки бовар ки ин дур не ин ваҳдат дар бозори мошинбозор, дар тамоми точкаҳо ҳастай. мерехтун вибр мекунен. инам як шамара додай, мега бобо биги ҳайки ягон клиент шид бифурӯшеш. хайна марам бихарен, мисол мефурӯшам то ҳеҷ гап не. нархи дастрас. барои ҳамин касе ки бихоҳад роҳат куна ку электромобил бигирен. бовар куда гапи калочора гӯш накунен, гапи бобои қанда бигирен. роҳат накунен, ба бигӯед ки бобо мо роҳат накардем дар электромобил. бозам такрор мекунем ки номроро мемонам, айнуми бобои қанд, ба навасҳои қандам фаридунҷону ва бахтиёр занг бизанен. иншоалло ба ҳамин рихто кортун буд мешавад. соҳиби электромобилҳои хуб мешен. нархи дастрас мегӯм, нархи дастрас. зинда бошен. муомилаи хуб мекунам.